салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгири шумо пешравии мо ҳастай. мегузарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel Astra F дар кузови седан аст бародаро. солаш 96, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. бародаро краскаш нав, мато, коробка ходовиш 100%, 3 моҳ ҳуҷҷат дора. мошин на ходовай 5 сол шид, 1 дастхати гаштагиай, бе ягон расходи камдия бародаро, бениҳоят кам гаштагиай. соҳибаш Россияда бародаро. Тоҷикистон мерава, 1 моҳ ним моҳ ҳай мекунад бо мақсад ки бекорай. хулоса мошин ягон кампания надорад. бародар 10 рошна сум дар кора фурӯхта мешавад. қарор дорад дар ноҳияи Вахш. нарша 43000 сомон мега. харидори аниқ боша бо савдош мекунад. касоне харидор бошед, марҳамат, рақами рӯи экрана ватсап аста, метавонед ки муроҷиат кунед, маълумоти парактара дастрас кунед. трактори фурӯшӣ аст бародаро. юмезой, сӯзишвориш дизел, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. трактор бародаро нав капитали ремонт кардаги, моторша нав кардагаан, статораш нав, аккумулятораш нав, фарои нав часпондаги, аэрация бурдаги соҳибаш, сигналшам бародаро нав кардагай, баллонои қафо нав, баллонои пеш ҳолати миёнада бародаро, якта покришкаи қафо запаска дора, плуг дора бародаро. ҳамаш якҷоя фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри ҳисор. нарша 6000 сомон мега. харидори аниқ боша бо муомила дора. касоне харидор ҳастед, барои маълумоти парактара ба даст овардан рақами рӯи экранда занг занед. рақамҳои Россияда ватсап ҳам дора, метавонед ки тариқи ватсап муроҷиат кунед. трактори навбати мо бародаро қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун. коробкаш механикай, дизелай, сайстаниш хубай бародаро. ҳамаш 100% кор мекунад. баллонои қафо мега 90% аст, баллони пеш 80%. моторш мега ягон камбудӣ надорад. нақша 20000 сомон мега. харидори аниқ боша бо муомила дора. касоне харидор бошед, марҳамат, рақами рӯи экрана занг занед ва дастгири моро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. эълони навбати мо бародаро якта замини фурӯшӣ аст. замин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Гулбоғда. 7 сотик замин аст бародаро. наздики заминда масҷид, магазин, мактабам будай, обствои дора бародаро. ҳуҷҷатош 100%. мераи мақсад мегирӣ, хона мекунӣ, зиндагӣ мекунӣ. қарор дорад чӣ хеле гуфтем, шаҳри Кӯлобда. нарша 43000 сомон мега. харидори аниқ боша бо савдо мешавад. бародарони харидор, марҳамат, рақами рӯи экрана рақамҳои Россия ҳастанд. ватсапам дора, метавонед ки тариқи ватсап муроҷиат кунед. мошини навбати бародаро Hyundai Starex ҳастай, ки дар комментариё бародаро пурсидагӣ буданд. якта ёфтагем. мошин ҳолаташ хубай. то сентябра бародаро танировка дора. камбудиш ҳамин ки зад нимус мега камтар камбудӣ дора. бародар 10 рошна сум дар кора фурӯхта мешавад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нарша 54000 сомон мега. ягон мошинхари аниқ боша биё мега айпеш бина бо
арзони хубуш мекунад, ки бисёртар арзонш мекунад. касоне харидор бошед, барои маълумоти пурратар ба даст овардан рақамҷоикунанда занг занед. ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. шуморо ҳамаи мошин, хона, замин, квартира як бораи фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар имо ёки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне ки каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наврҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро, барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. хайр то наврҳои оянда.